либоси миллӣ яке аз муҳимтарин нишонаҳои фарҳанг ва ҳуввияти ҳар як миллат ба шумор меравад. дар чорабинии Туран Fashion Week бо коллексияи Наврӯз иштирок кардам ва дар он ҷо дизайнерон аз якчанд давлатҳои гуногуни дунё ҳузур доштанд. Чӣ гуна метавон тавозунро нигоҳ дошт, то либос ҳам замонавӣ бошаду ва ҳам арзишҳои миллиро дар худ ҳифз намояд? Чун ҳар як қавму миллатро дар ҷаҳон бо анъанаи фарҳанги худ, бо либоспӯшии худ мешиносанд, эътироф мекунанд. Сабки аврупоӣ бо унсури миллӣ омехта шуда метавонад шакли нави либосро ба вуҷуд орад. ҳар як сафаре ки мекунам ба ман як нерӯи бузургеро медиҳад, ки ман бояд ки коллексияи навбатии худро бозам ҷолибтару зеботар омода гардонида бошам.